ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саудо ТВ. ирӯз 1 ноябри соли 2024 баъри шумо навор кардем то охир тамошо кунед. 14 дона хона ва квартира, 1 дона замини фурӯшӣ ва 1 када хона дар кор аз душанбе то 410 ҳазор сума. барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯё кунед дӯстон. навори баъдина реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастаем аз ноҳияи Хуросон, аз ноҳияи Қумсангир, аз ноҳияи Фархор, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Данғара, ноҳияи Хуросон, шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Душанбе, шаҳри Турсунзода, Регар, хулас навори зур беҳад хонаҳоро арзон қабул кардем. баъри шумо то охир тамошо кунед дӯстон азиз. бовар дорем ягон маъқултон мешава. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ меҳнатҳоро қадр кунед. барои шуморо ирӯза наворда 21 минут навор кардем. мақсад пабратс ки лайкҳоро ҳама каса бизанен, дар канал подписатсия кунен, наворро сар мекунен, тамошо кунен бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки Тинькофф карта заказ кардияй марамат муроҷиат кунед ба дили пир. карта бепул худошон доставка мекунанд то дари хонаи шуморо. шумо фақат заказ мекунед халос. мақсад Тоҷикистон бефоиз перевод мекунен. касоне ки заказ мекунанд боз як падарка аз уми мо расонда мешавад. ба дили пир дар WhatsApp-шон 24 соат нависонен. худо хоҳад шумо дар доставкаи ройгон мекунанд, боз як падарка бепул оварда мерасонанд. мегзарем ба аввалин эълони ирӯза дӯстони азиз. мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мада хона дар Курай аз Душанбе, тарафҳои Мардон, тарафҳои Саховат, Дӯстӣ, Корвон, хулас ҳамин тарафҳо 400 то 410 ҳазор сомона мақсад мешинем. мега касе ки дорад мегирем. амихели хона дар кор монай. касоне ки дорад занг занен. WhatsApp монда 91 95 47 901. атияй бачако бетараф набошен. мардуме ки хона дорен шанс барои шумо. акада занг бизанен мехара хонатуна или квартиротуна. маслиҳат карда бифурӯшен. лайкҳоро неки монен. фақат аз уми канали Саудо ТВ гап занен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Хуросон 3 комната, масоҳати умумӣ 6 сотих замин дорад. хона болош пӯшондагӣ. хона инами састаяни нархш амоқа қимат нест дӯстон. 135 ҳазор сомон мега. агар аз уми канали мо гап занем бо арзонтон мекунанд. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp ҳардушам кор мекунанд. метавонед занг занен. роҳи шоҳроҳи Душанбе мега ва Қурған 300 метр разница раҳ дорад то хонара. обсвет ҳастаи ҳамсояҳо доранд. мақсад касе ки хонара мегирад худаш мегзарона. ҳозир хона дар гузарондагӣ нест. сасидо ҳама ов доранд. хона коробка кардагӣ 3 комната, кухни калидор, баня дора. инами састаяни касе мехара бо арзонаш мекунем. мақсад масоҳати заминиша 6 сотих гуфтиянд. маълумот пурра дар WhatsApp или дар рақамҳои дастӣ ҳардашта касе ки мехара ҳозир занг бизанед дӯстон. боз маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин хона дӯстон бигирем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ равон карданд. масоҳати умумии хона обши 6 сотих масоҳат дорад. айни ҳол дар Душанбе, ноҳияи Айнӣ, бозори Балхта қарор дорад. ҳамин адрес қатъии дӯстон мо қабулш кардем. масоҳат 6 сотих, обши хонаҳо 5 дар хона. нархи хона 730 ҳазор сомонӣ мега. бо арзонаш мекунад. WhatsApp-шон 6050 номерошонай прямой или WhatsApp да имода метавонед занг бизанен. ремонт дора. нашод масъалаи документҳо 100% ҳай бо маслиҳат мекунем. ба доллар 66300 доллари амрикоӣ, ба рубли русӣ боша 6 миллион 80 ҳазор рубл мега. бо арзонаш мекунем. мақсад 5 хона масоҳат 6 сотих дар Душанбе 730 ҳазор сум. арзон ҳам мешава. фақат дӯстон занг бизанен, маслиҳат карда бигиред, маъқул бошад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. бачакҳое ки аз тарафҳои Шоҳмансур хоҳиш карден мода ина бигиренша. 9 километрда қарор дорад. тезгарди болода қарор дорад. хоб дар 3 этаж 2 комната 47 квадратный метр.
нарх бошад 170,000 сомонӣ мега. дар ватсапшон занг бизанен, маслиҳат кунен. хона мақсад амиқа кадагай далчи бо фикр мекунем ки ё ки мевардораш ё ки амиқа маҳкамаш мекунанд. маълумоти пурра худотон занг бизанен, рақамҳои ватсап да муроҷиат кунен. ремонти хона коробка документҳо 100% ба доллар 15400 долларш меган, ба рубл 1,410,000 белорусӣ ки бо арзониш мекунанд. ҳамин қасаст, яъни маълумоти пурра оиди хона худотон занг бизанед. дӯстон лайкҳо рамонен, дар аму комментария нависен ки аз куҷо то чанд сомона шумо дар хона дар корай. мо навори баъдина реклама када мемонем, шумо тамошо мекунем. бачаи азиз, дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, Акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ. дӯстон, замини фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Данғара Ҷартепада қарор дорад. лаби раҳдай, нархаш бо маслиҳат. пеши заминда 3 магазин қатор-қатӣ. рӯпарӯи раҳ мега мактаби нав сохтагӣ, масҷид дора, беморхона дора, свет дора. хоб маълумоти пурра занг мезанен. фундаментҳо барои хонаҳо рехтагӣ тайёр. тайёракай. рақамҳои ватсапшон 96 97 да ҳозир занг бизанен, ё ки бачакҳое ки дар Русиян прямои да номерошам занг бизанен. ака гуфт ки нашоти нархаш маслиҳат мекунем, фақат маслиҳат. сурат ки надоштан ба ҳамин хотир як расми замина мондем. дӯстон, худотон занг бизанен, бо маслиҳат кунен. фундаментҳо рехтагӣ тайёр, нарх бо маслиҳат. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ. ин ами хона нигоҳ кунед чӣ хел проекти фасони замонавӣ кардагӣ. ин тараф дарвоза 4 хона, масоати умумӣ 6 сотих масоат дорад. болош маҳкам, ба лои хом хонара вардоштанд. шаҳри Кӯлоб деҳаи Баҳористонда қарор дорад. дӯстон азиз, полни ҳама тарафа бетонпӯш кардагиянд. хулаб сирф яда мақсад. рақамҳои дастӣ 0106 занг занен. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафҳои аэропорт, деҳоти Баҳористон. документҳо мега 50% ҳай. срочный сум дар корай. масоати заминаш 6 сотих, 4 хона кардагӣ. хулас ихелаки нашот масъалаи ами документоша мега 50% кардагиянд. худотон бо бачаку як занг бизанен, ку маслиҳат кунен. чӣ мега ака? 170,000 гуфтан, бо арзонаш мекунанд. худотон занг зада маслиҳат кунен. лайкҳора монен, подписатсия кунен, меҳнатҳора по-братски бачако қадр кунен. барои шумо ҳай. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ. рости ами ирӯза наворда ҳар як хонаҳои қабул кардем, ҳар як хонаҳои қабул кардем. бо навора дароз кардем. ака ами меҳнатҳора нафаре дар корае ки қадр кунаво, ба лайку подписатсияу поделитсия навора дастгирӣ кунада. фақат бисёре бачако мақсад ақлаш намегира лайк заданда. ба ҳамон хотир мегем ки бачаҳо ами лайкҳои шумо навори моро топ намебара. бачако ин комментариҳои беҳтарине ки мекунен мода мотиватсия мета. мақсад ки қадрдонӣ чанд қад зиёд шава, бо хонаҳои арзон ҳам қад зиёд мешавад. ин хона дар таги чинори Истаравшан қарор дорад. ҳамин хел адрес. масоати умумиш 5 сотих, 3 хона. нархша меган 200,000 сомонӣ. ин ами састаяни хона кардагӣ. дар рақами ватсапи рӯи экран буда метавонед худотон дӯстон боз муроҷиат кунед. 200 та муомилаи хубам дора. занг бизанед, чахчах карда бигиринша. хелака нагуфтан алиш меша намеша, худотон бо ватсапшонда занг зам масакин бачакои Саравшан. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 этажа.
ду комната масоати 2 сотих дар душанбе. ин ҳавлиро бинен, хонаи ҳавлигӣ бачаҳко тамошо кунед. ин хеле хонаҳоро мо бачаҳко кофта мақсад меёвем ки бари шумо навориш кунем. ай ҳар ҷо ҳам ёфта наметонем дӯстон азиз. фурӯхта мешавад 2 сотих замин, 2 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, баня, об, свет ҳамаш қоидавӣ. болои хона манали рехтагӣ. метонен дуюм этажам хона кунен. мақсад тайёра кайда дуюм этажам метонен хона кунен. 240 та мега хонаи назди ҳавлигӣ заминӣ агаротам метонен кунен. ин дарахтҳои калони фасони хуши хонаҳо ремонти зури замонавӣ. дасти рақамошон 87 090 занг бизанен. дуюм этаж хона мешава. хонахари аниқ бошӣ, ҷои шидиш ҳамияй дигар арзон намешава. беҳуда илтимос зангмо назанен. касе ки мехара ҳамон одам занг занад. нӯҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки назди ҳавлигишам дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Навоб Бода қарор дорад. ин ҳамин хона масоати умумии хона бошад 10 сотих 3 комнатага. ҳавлии фурӯшӣ 1 этаж мақсад дом 3 хонага. хоб долон ҳамом дорад 10 сотих. қишлоқи Навобод байни қишлоқи Чорсада ва Кавралида қарор дорад. маълумоти бештар бо телефон. бачакҳое ки хона дорем ку мақсад агар хоҳем ки мо омада худмон навор кунем, мақсад ба сифати баланд качествои баланд қатъи навориш мекунем, асбобора мегирем мерем, хулас видеонавори чотка када дар 4-5 канал реклама када фурӯшта мегзорем. агар ки натонен мақсад худтон сурат бигирен или видеонавор кунен, хонатон рӯй кунен. касоне ки рӯӣ мекунад телефонатонро фақат баракӣ гирифта баъдан видео ё сурат гирифта рӯй кунен. чем сурати видеои шумо худмон рафта видеонавори тоза карда бо тамоми нозукиёш видео када эълон дар гузорем. хеле иншоалло тезтар савдо мешавад бачаҳо азиз. худотон муроҷиат кунед. мегзарем ба даҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоати 6 сотиха. тамошо кунед акам. ӯ рӯз дар комментария як ака навистае ки бародарҷон наворотонро вешта тамошо мекунем. ягон хона ай қумсангир монен илтимос хонаи арзонтар бошад ки худмон ремонтш кунем. тамошо кунед. ноҳияи қумсангир ҷайҳун деҳаи Фатҳобод хоки сурх да қарор дорад. ин ҳамин хона ки бо нархи 165 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамон бародаре ки моро тамошо киста бошен, агар дар ҳамон коммент нависен ки бародар мо тамошо дорем, ҳатто дар ватсап ҳам нависондан. хонаи фурӯшӣ 3 комната масоати 6 сотих, калидор, баня, кухни, алохона, ҳоҷатхона, об, свет ҳамаш ҳастай. ҷои обӣ агарота бинен хел мақсад намехушрӯ ҳамаш хулас ҳастай. харидорат занг за гап мезанем. срочно суммам дар коре, ба ҳам хотир савдош мекунам. 165 000 сомонӣ ки бо арзон ҳам мешавад. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигишам ана ака ай тарафи қумсангӣ рост мошин да мешинем да сини ҳисор мерем. шаҳри ҳисор деҳаи Гаҷакда қарор дорад. сохтмони нотамом 3 комната масоати 6 сотих. ҳавлии ҳамвори хушрӯ 130 000 сомонӣ. мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ доранд. рақамошон 1164 метонен занг бизанен. умумӣ масоати замин мега 6 сотих. деҳаи Гаҷак гирдаш маҳкам 3 хона бардоштагӣ. криша надора. временкаҳи мақсад савол боша дар телефон занг бизанен. рақамҳои 1164 алё кунем бачаҳо азиз аз уми канали мо Савдо ТВ. хоб нашод масъалаи лайкҳо дабием. агар кадомитон лайк заден, кадомитон чандум лайка заден, кадомитон навора то охир тамошо карден, хоҳиш мекунем дар ҳамон комментария фикротон нависонед. хеле агар подписатсия кунен, зангулаша васа кунен, барои шумо хубай паго навор кардем смс меравад шумода. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшие ки Савдо ТВ пешниҳод мекунад. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигишам 3 хонага масоати умумӣ 3 сотих масоҳат ноҳияи Хурусон Рассветда қарор дорад. ин хеле ҷо ҳам будай. Рассвет ҷо будаста мақсад.
خب خانه در ناحیه خراسان جماعت دهات هلالی دهه مهنت رسوت نام پیشینش مهنت حزیره یا که حزیرش مهنت باشه پیشینش رسوت مقصد همجا 150 متر ای راه گلاونی تو خانه را تمامی شرایط هسته دگدان خانه بانیا کухні کالودس سدر خانه холодильник кондиционер стиральная машина мақсад пӯшокшӯӣ об светаш мега доимӣ мактаб садик балниса наздикиша қарор дорад харидори аниқ бошӣ занг биза бо маслиҳат мекунем 220 мега хонара ки бо савдо ҳам дорад метонен фақат зангаватка маслиҳат карда бигиренша. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи фархор. ростӣ бачаҳо медонед ай ҳама ҷо навор мекунем. фикр накунем ки бачакҳои мисол шаҳри туз мисол мегирем фикр накунем ки савдо тв ирӯз ай шаҳри туз навор накард значит подписчикҳои шаҳри туз надора май дароӣ накунам и реклама мекунам мақсад фурӯхта наметавонам. хеле не ай ҳама ҷо бачаҳо рӯӣ мекунанд. бачакҳои фархорай иси кулубай иси восеҳай иси ҳамадонияй иси қумсангирай ёки вахшай хулас ай ҳама ҷо мо да хона рӯӣ мекунанд. ай ҳама ҷо мо подписчик дорем бачаҳо ай ҳама ҷо тамошо мекунанд. мега фавран фурӯхта мешавад ноҳияи фархон маҳаллаи турсунзода дукомната 8 сотиқ масоҳат дорад. хонаҳо дар сурат ҳаст освет ҳаст документҳо ҳастай лави раҳ ба раён наздикай ай ду тараф раҳ кардагӣ мақсад ки ҳамин ду такненам ду участкаи фасони хушрӯ мешавад касе ки бигира агар мақсада хел баъзе участка ҳастае ку ай як тарафай ура ду участка кана мешавад яке ира мега мешавад ду участка. 14-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 5 сотиқ шаҳри ҳисор деҳаи бустонда қарор дорад. ана ҳамин хона проекти фасони замонавӣ 235,000 сомонӣ мега бо арзониш мекунад. дар ҳавли обо меса нигоҳ кунед ҷои обдор зур ина об. хоб 235 та бо арзониша ватсапшон 3347 занг занен срочна фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри ҳисор деҳаи бустонда қарор дорад. хона иборат аз 4 дархона гирдуш маҳкам тайёр мебошад. об свет проблема нест бигирӣ пушаймон намешай ҳамсояҳои хуб дора документош мақсад созай харидори аниқ боша бо савдо ҳам мешава. хонаҳо фасон ремонти хушрӯ кардагӣ фақат медорен зиндагӣ мекунен. шаҳри ҳисор деҳаи бустон 235,000 сомонӣ ки бо арзониш мекунанд. ҳавли стяжка кардагӣ ремонти фасон проекти замонавӣ. дӯстони азиз мегзарем ба 15-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дукомната квартира 8 этаж 58 квадратный метр ноҳияи рӯдакӣ пушти почтада қарор дорад. мақсади хелае ки мо кам кам квартира ҳам навор мекунем чунки бисёри бачаҳо хоҳиш мекунанд ки ака дар байни хонаҳотон квартира ҳам навор кунем ки мо тамошо мекунем. ҳастам ҷа нафаре ки ба хотири квартираҳо моро тамошо кунанд. боша агар дар ҳамо комент нависен мақсад мо ба назар мегирем шумораи нафаро зиёд боша бо квартира ҳам зиёдтар навор мекунем. ноҳияи рӯдакӣ пушти почта мега 250,000 сомон фурӯхта мешавад. ватсапшон 4000 ахир шай. срочнай бад дар центри ленинский район қарор дорад. доми новостройка хона дар 8 этаж масоҳаташ 58 квадрат духонага квартира монтажи светиш мега кадагӣ тайёракай шикатур кардагӣ стяжка кардагӣ хулас худотон бо занг бизанед маслиҳат кунед. 16-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 16 ҳастае ки як комната квартира дар 7 этаж 46 квадратный метр дар 4 микрорайони шаҳри турсунзодаи регари пешина қарор дорад. 235,000 сомонӣ нархаш. срочна дар 4 микрорайон як комната 7 этаж 46 квадрат
доми нав евроремонт кухни гарнитура термикс кондисионер дорад. пеши мактаб садик бозор. хоб садик бозор бассейнам дора, мега аптека. хулас ҷои зур, ҷои беҳтарин, муомилаи хубам хулас мешавад. дӯстон азиз, ирӯза навор ба 14 дона хона тамом шид. хулас чизе ки роӣ кардан, чизе ки шумо хоҳиш кардем, чизе ки дар комментариҳо навистан ва чизе ки мо ёфтем, ҳамаша навортон кардем. мақсади гап дар аму комментария нависен чизе дар корай, навори баъдина ҳаракат карда реклама карда мемонем. ҳамин подписатсия кунен, лайкора бизанен, аддуши фақат дастгирӣ кунем бачаи азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунем, реклама карда фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародарое ки заминшон дар корай, дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.